сураи Қурайш дар Маккаи Мукаррама нозил шудааст ва аз 4 оят иборат аст. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش ба номи Аллоҳи бахшояндаи меҳрубон. барои унсу улфату амни Қурайш тааҷҷуб кунед. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف улфату амнашон дар сафари зимистон ба сӯи Яман ва дар тобистон ба сӯи Шом буд. فليعبدوا رب هذا البيت пас бояд шукри парвардигори ин хонаро яъне Каъбаро ба ҷо оранд ва ӯро ба ихлос бипарастанд. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف он зоте ки ононро дар гуруснагӣ хӯрок дод ва дар бимнокӣ амн ва амон бахшид.